ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, бо умиди хушиҳои рӯзгори шумо ба нашри навбатии барномаи футболи осиё шурӯъ мекунем. хабари аз ҳама муҳиме ки дар бораи он ҳарф мезанем, ин тамдид кардани шартномаи ҳамкорӣ бо мутахассиси гурҷию белгиягӣ Гела Шекиладзе ба ҳайси сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон аз ҷониби Федератсияи футболи мамлакат мебошад. Гела Шекиладзе 53 сола аз моҳи феврали соли ҷорӣ тими миллии Тоҷикистонро ба ҳайси сармураббӣ роҳбарӣ мекунад. дар назди Шекиладзе вазифа гузошта шудааст ки дастаро ба бозиҳои финалии ҷоми осиё 2027 барорад. таҳти роҳбарии Шекиладзе тими мунтахаби кишварамон соли равон бо дастаи мунтахаби Арабистони Саудӣ дар шаҳри Ардиёс қувоз буда бо натиҷаи 1-0 мағлуб шуд ва бо ҳамин даста дар шаҳри Душанбе натиҷаи баробарӣ 1-1-ро бар ҷой гузошт. баъдан дар бозии асосии тақдирсоз барои рохат ба бозиҳои марҳилаи сеюми ҷоми ҷаҳон аз мунтахаби Урдун бо натиҷаи 3-0 дар сафар мағлуб шуд. покистонро дар вохири охири гурӯҳӣ бо ҳисоби 3-0 шикаст дод ва аз ҳаққи ширкат дар ҷоми ҷаҳон маҳрум гардид. акнун Гела Шекиладзе омодагиро ба бозиҳои интихобии ҷоми осиё 2027 моҳи сентябр дар Малайзия бо ширкат дар мусобиқаи Мердека кап оғоз мекунад. ситоди мураббиёни тими миллии Тоҷикистон ҳоло ҳайати дастаро ки дар Малайзия дар 43-мин мусобиқаи байналмилалии ҷоми Мердека ширкат мекунад эълон намуд. ба ҳайати даста 23 бозигар, 3 дарвозабон, 8 ҳимоятгар, 8 ними ҳимоятгар ва 4 ҳамлагар шомил шуданд. истиқлоли Душанбе ки ба бозиҳои марҳилаи гурӯҳии Лиги чемпионҳои дуюми Осиё омодагӣ мегирад, танҳо ба ҳимоятгар Аҳтам Назаров имкон дод ки ба тими миллӣ ҳамроҳ шавад. Рустам Ятимов дарвозабони Ростов бо далели ҷароҳат доштанаш дар Малайзия дар мусобиқаи байналмилалӣ иштирок намекунад. дарвозабони 29 солаи дастаи Уфа Алек Баклов бори аввал ба тими миллии кишвар даъват карда шуд. бозии аввалашро мунтахаби Тоҷикистон бо Лубнон доир мекунад. дар рақобати дигари нимниҳоӣ тими Малайзия ва Филиппин бо ҳам қувва меозмоянд. ин бозиҳо рӯзи 4 сентябр дар варзишгоҳи миллии Буки Ҷалили Куала-Лумпур баргузор мегарданд. ғолибони даври нимниҳоӣ дар финал ва мағлубшудагон дар вохӯрӣ барои ҷои сеюм бо ҳам рӯбарӯ хоҳанд шуд ки он 18 сентябр гузаронида мешавад. ҳайати тими миллии Тоҷикистон барои ширкат дар мусобиқаи ҷоми Мердека 2024 чунин аст. дарвозабонҳо Алек Баклов Уфа Русия, Далерҷон Баротов Исаравшан, Сафармат Ғафуров Хуҷанд. ҳимоятгарон Ваҳдат Ҳанонов Сипоҳони Эрон, Зоир Ҷӯрабоев Манучер Сафаров ҳарду аз Нефтчии Ӯзбекистон, Меҳрубон Каримов Самгуралии Гурҷистон, Раҳматшоҳ Раҳматзода Персиҷаб Ҷепараи Индонезия, Аҳтам Назаров Истиқлол, Фахриддин Аҳтамов Хуҷанд, Баракатулло Неъматуллозода Барчӣ. ними ҳимоятгарон Парвизҷон Умарбоев Сескаи 1948 Булғория, Хусрав Тоиров бори аввал ба ин даста ҳамроҳ мешавад. Фатрулло Олимзода ҳарду аз Атирави Қазоқистон, Вайсиддин Сафаров клуби марказии варзиши артиш, Алишер Шукуров Салоҳиддин Иргашев ҳарду аз Вахш, Шарафҷон Солеҳов Регартадас, Ҷовидон Хушвақтов Барқчӣ. ҳамлагарон Шаҳром Самиев Андиҷон Ӯзбекистон, Далер Шарифов Металлург Ӯзбекистон, Нуриддин Ҳамлоқулов Вахш, Билол Бобоев Барқчӣ. инҳо буданд хабари наве ки аз ҳайати дастаи мунтахаб ба шумо расонидем.